наҷотдиҳандагони раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулодда дар шаҳри Хуҷанд пас аз 4 рӯзи ҷустуҷӯ ҷасади ҷавони 21-соларо аз ҳамин минтақаи Дарёи Сир пайдо карданд, ки он аз ҳудуди ҷамоати ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров мегузарад. Гуфта мешавад, ки ҷасад давоми 4 рӯз аз ҷои ҳодиса тақрибан 10 километр поёнтар пайдо шудааст. Пас аз 4 рӯзи ҷустуҷӯ наҷотдиҳандагони раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулодда дар шаҳри Хуҷанд ҷасади ҷавони 21-соларо пайдо карданд. ҷасадро 3 нафар наҷотдиҳандагон субҳи санаи 2 май аз соҳили Дарёи Сир, ки аз минтақаи ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров мегузарад, пайдо намуданд. این جسدها رو ما هر شبانه روز ادامه میدادیم. سنه 2 مای در نتیجه دوام دادن کافتوال ساعت‌های تقریبا 8:30 دقیقه پگاهی جسد از نزدیکی کوکی خطایی یافته به صاحبانش سپرده شد. бояд қайд кард, ки санаи 28 апрел 2 нафар ҷавонон, ки яке духтар ва дигар писар худро аз болои пули ҷашнӣ ба Дарёи Сир партофта буданд. ҳодиса тақрибан соати 10 расман аз ҷониби шӯъбаи раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулодда дар шаҳри Хуҷанд ба қайд гирифта шудааст. гуфта мешавад, ҳар ду донишҷӯ мебошанд. البته اونا در همینجا انتظار بودن که ما جسد رو ببینیم. بعد از آنکه ما جسد رو یافتیم، اونا رو به کارمندان تیپ سپردیم و کارمندان تیپ بعد از معاینه و تشخیص جسد بعد اون جسد رو به صاحبانش میسپارن. این جوان استقامت کننده دهی پدرودی ناحیه عینی جماعت فاندایرا بوده. سال تولدش 2001 تقریبا 21 ساله میباشد. خواننده اینستیتوت طبی شهر دوشنبه. гуфта мешавад, ки ҷавон писар 21 сола ва духтарак 18 сола аст. баъди аз болои пули ҷашнӣ партофтан духтаракро наҷот медиҳанд, аммо ҷасади ҷавонро аз ҳисоби тез будани мавҷи оби дарё пас аз 4 рӯз тақрибан аз 10 километри поёнтари ҷои ҳодиса пайдо карданд. аз рӯи маълумотҳои пешакӣ духтараки 18 сола аз вилояти Хатлон мебошад ва ҷавон писар бошад аз ноҳияи айнии вилояти Суғд буда донишҷӯи донишгоҳи тиббӣ будааст. нисбати ин ҳодиса парванда боз шуда тафтишот идома дорад. гузориши Мафтунашкур ва Наимҷон Оюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.